новобаста аз таъкиду муроҷиат ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти давлату ҳукумат ҷиҳати истифодаи сарфакоронаву боинсофона ва мақсадноки нерӯи барқ, инчунин ба таври қатъӣ пешгирӣ кардани исрофкории он, бархе аз нафарон ҳанӯз ҳам дидаву дониста ба масрафшавии нерӯи барқ роҳ медиҳанд, ки ба буҷаи давлат зарари калони моддӣ мерасонад. ҷиҳати пешгирии чунин ҳолатҳо аз ҷониби гурӯҳҳои кории мақомоти корҳои дохилӣ, бахусус кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ, пайваста дар байни ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. зимни як чорабинии мақсаднок аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи Кӯлоб муайян карда шуд, ки дар ҷамоати деҳоти даҳанаи шаҳри Кӯлоб роҳбараш Зоғаков Фарҳод ба масъалаи мазкур диққати зарурӣ дода намешавад. аз ҷумла дар бинои ҷамоати мазкур пайвасти кабелу ноқилҳои барқӣ ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ набуда, дар аксар қитъаҳо урёну овезон мебошанд. ҳамчунин барои гарм намудани утоқҳои корӣ аз ҳар гуна асбобу таҷҳизотҳои гармидиҳандаи барқӣ дар ҳолати садамавӣ буда фаровон истифода бурда мешавад. бар замми ин дар сипари барқӣ аз муҳофизаткунандаҳои худсохт истифода шуда, лампаҳои тафсон низ васеъ истифода карда мешаванд, ки он боиси масрафшавии барзиёди нерӯи барқ мегардад. илова бар ин, дар ҳудуди бинои ҷамоат миқдори зиёди ҳар гуна маводҳои зуддаргиранда нигоҳ дошта мешавад. вобаста ба ҳолати ҷой доштан нисбати раиси ҷамоати мазкур маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷарима татбиқ карда шуд. ба ҳамин монанд камбудиҳои зиёди зидди сӯхторӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ҷамоати деҳоти даҳанаи шаҳри Кӯлоб, роҳбараш Шеров Зоиршоҳ ошкор карда шуд. аз бемасъулиятии сарвари мактаб барои гарм намудани утоқҳои кории муассиса аз асбобҳои гармидиҳандаи барқии худсохт дар ҳолати садамавӣ буда васеъ истифода бурда мешавад. кабелу ноқилҳои барқӣ низ дар аксар қитъаҳо дар ҳолати хавфи сар задани сӯхтор қарор доранду дар ҳудуди бинои мактаб ҳар гуна маводҳои зуддаргиранда бетартибона нигоҳ дошта мешаванд. бинобар камбудиҳои ҷой доштан нисбати директори мактаб протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷарима татбиқ карда шуд. дар интиҳо бо ҳайати омӯзгорону хонандагон аз тарафи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ оид ба риояи ҳатмии талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ва истифодаи сарфакоронаву мақсадноки нерӯи барқ, корҳои фаҳмондадиҳӣ ташкил ва гузаронида шуда, барои ислоҳи камбудиҳо муҳлати муқаррар дода шуд. чунин чорабиниҳои мақсаднок дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ идома дорад.